دکسه پیش اماکی مامندم اماکی ما خبرگیری همه میگن که شوهرتون وقتی سیام کنین نمیفورد شنا نیدبالی وای слугу мнение همون подписчиков хайтеруя че شما واقعا неудобно نیستین وقتی ویدیو کنید من неудобно میشتگه من اجازت نمیدادم برای سیام کردن ما پیش اماکیم اومدیم نمیدونم گفتم از تیز خبر میگیریم چکنه тамошобинони азизу гиромӣ бинен чӣ хел одам бисёр мо панҷшанбе бозор омадем харид продуктаҳа омадан рафтем мо харид беҳад одам бисёр аробачиё бинам рафтем беҳад тамошобинони азиз одам бисёр ва риядкати рафта намешад мо ин риядкати омадем унҷа аробачиё беҳад одам бисёр тамошобинони азиз чизо қимат мана ин рияд шудагӣ ва рияди афғонбозор ҷое ки продукт ҳаст ку вообще ҷои гузаштан нест додзани аробачиё ҷангу ҷанҷол беҳад куҷо шудан инҷа якдигарита гум мекунӣ мери ана мехел аз падаркоя дидистем ростикаб ин чанди ино мо падаркаи коробкагин мехоҳем неки қимат коробкагинаш мо ай панҷшанбе омадем кӯдакоя гирифтем якбора қафода мана кӯдако канӣ нилфар сиёвуш якбора овардан хай хона бурда монан хона равем гуфтем тайёрӣ бинем хонаҳои ҷамъу гир кунему пазоя ҳамаша тайёр карда монему то пагая ози бо рафта ҳатман нишон медиҳем чӣ гирифтем панҷшанбе беҳад аҷоибот панҷшанбе тамошобинони азизу гиромӣ мо аллакай омадем якта мурғ гирифтем бинен чӣ хел заморозка кардагӣ санг баринай мана мехелӣ мурғ як ҳамин мурғ 61 сомон шуд бовар кунем дази 50 дирам арзон намекунанд туна пеш соли нав ва бо дутаи дига акарачка гирифтем барои салат хай дудона гирифтем басастай килош 23 сомон акарачка ин 1 кило шудак ва каме лаблабу гирифтем ва ҳат лаблабу бовар кунем 1 сомон буд ози 3 сомон шудаге мана лаблабу 1 кило гирифтам тамом барое ки бо мемонад бо маҷбур бош мекунӣ ра дада шагу ҷонҷон дада шагу хуб инҷа да якта сатлича майонези 67% гирифтем намехели калбаса гирифтем 1 кило чиста барои салат ва якта дига гарох гирифтем намехели чира кушом амина кушом ана сиёвуш мегӯд кушо озисто ва инҷа чи ин барои труба якта гирифтем ванна вай шудагӣ ҳаст обаш суст рафтесте барои ҳамин якта ҳамин гирифтем вай хуб инҷа да чи банкаи вай як банка шпрот гирифтем як банка шпрот мана 18 сомон якамин 18 сомон ва мандарин гирифтем 2 кило гирифтем тамом мандарин 7 сомони ина 10 сомон гирифтем ва ин тухм якамин ячейка тухм гӯем ами 30 донаш 36 сомон шуд инҷа да мана барои пакет барои тафтонда пухтан ягон чи намедонам чӣ хел ин ҳали ҳатто накшудамша 5 дона дорад 6 сомонай вай барои мурғ мо айн гирифтем
чесночный соус катия. Токи мурга ҳаминда запекать кунем. Ҳамаша меандозем, мебинем кани чӣ хел мешавад. Анам харид кардем 300 сомон. Ҳамаи ҳамин 300 сомон шуд. Ози ман хӯрокам мондам инҷо шӯрбо аллакай мана чӣ хеле мебинем ҷӯшида. Шавҳаримда тюм кор меран ва баъд мо ягон картошка сирх мекунем мехӯрем. Кӯдакон инҷо печени хӯрдестан. Печени додам шуна ки то ки каме печени хӯран ва ман ин мурға оварда инҷа мондам то ки об шавад. Барои он то ҳол бинен чанд соат шуд мо омадагимона берун берун торик шудагия то ҳол бинен вообще об шудагӣ нестай. Бинен сахт ман мехоҳам ки пурра об шавад, мулоим шавад то ки ҳама ҷоша даруну берунашо хушрӯ намак кунам, хеле приправа кунам, ба ҳазур намак хӯрад то пагоҳ бегоҳия гӯем. Бари ҳаваи хона дуроварда мондамша ки истад. Дастма тоза кунам. Ана михел тамошобинони азиз, то ҳол ман ҳеҷ кор накардам. Фақат кӯдакоя нигоҳ кардам гӯем. Ва ужунда ҳечи нест. Пас удоёзи ҷобаҷо мекунам ман. Ужунда ҳечи нест. Шавҳарам гуфтан ягон чи мебиёрам. Ва сиёҳ зинҷиқӣ кардак. Бо ман хеста каме каша тайёрш кардам ки то ки каша хӯрад. Рости гап намедодам шавҳарам кай мебиёд. Мумкин ки дер биёям. Ва барои ҳамин сиёҳушта каме кашаи суюқак бутилкашда меандозам. Хел мехӯрад. Чем косада андохта додана сиёҳуш бутилкада нағз мехӯрад кашаша. тамошобинони азизу гиромӣ, рости гап ман ҷои рӯшноӣ гуфтистам то ки каме ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. рӯшноӣ куҷода хуб амҷа истем гӯем. Ва дар охири ҳамин влог мехоҳам ба яке аз комментария ҷавоб гардонам. ҳатман ман комментария дар ҳаминҷо мемонам. Дар комментария нависондагӣ ҳастанд ки апай Нилуфар шумо низ 6 сол аст ки шавҳар кардагӣ ҳастен ва ҳамин 6 солда шумо низ 3 соли дароз дар Россия буден, пеши хуштомандтонда набуден. Бале, рост мегӯянд ин тамошобин. Ва мехоҳам боз аз шумо пурсидан, тамошобинони азизу гиромӣ. Шумо агар ки ҷои манда мебуден чӣ кор мекардед? Хуштомандатон Тоҷикистонда, шавҳаратон Россияда. ҳатман агар ки шавҳари ман мегуфтанд ки набиёен, истен ҳамунҷада, ман намерафтам, меистодам ҳамин Тоҷикистонда. хаяк фарёд карданд, гуфтанд ки биёен, шавҳарам худашон тоқа Россияда. Баъд рафтам. Ва боз як чизи дигараш ин ки шумо хона гирифтену хонаи худтон рафтен, кати хуштомандтон наистодед. нависен комментарияда шумо чӣ кор мекарден? Ҳамин ҳолатда хонаи худтонда зиндагӣ мекарден ё ки хонаи хусру хуштомандтонда? Хусру хуштоманди ман квартирада зиндагӣ мекунанд ва дар он ҷо хусрам, худо раҳмати хуштоманам буданд ва ҳеварам буданд. боварӣ дорам бисёриҳо медонанд ки шавҳари ман рафтан Россия вақте ки хона гирифтанд ва ба наздикӣ омаданд. нависен ки шумо чӣ кор мекардед? вақте ки мо ин хона гирифтем, мо инҷа кӯчида омадем, бовар кунед тамошобинони азиз, ман ҳар рӯз мерафтам қариб пеши хуштоманам. лекин ман намегуфтам ки масалан ман пеши хуштоманам рафтестам, ман омадам хона, пагаҳ бо рафтестам. ман хеле гапо намегуфтам ва намехоҳам боз аин зиёд гуфтан гапа, барое ки тамошобинон гуфтан мегиранд, кофтан мегиранд, мепурсанд ки ана чӣ ба эхел, чӣ ба он. рости гап намехоҳам ман ин мавзӯъҳода гап задан. агар ки гапа сар кунӣ ку беҳад бисёр ҳаст, бо саволҳо бо чиққад бисёр мешад. лекин дар ҳамин канали ман мавзӯи хуштоману келин беҳад бисёр шудагӣ ҳастад. саволҳо бисёр ҳастанд, гапҳо бисёр ҳастанд. лекин ман 1001 бор мефаҳмонам, лекин бо тамошобинони пайдо мешаванд, мегӯянд ки не ана эхел, не ана охел, чӣ ба эхел, не охел гуфта гап мезананд. биён акнун ҳамин кати ҳамин мавзӯи келину хуштоман нагӯем ба охир расонем, дар бораи дигар мавзӯъҳо суҳбат кунем, гап занем.
анамахел тамошобинони азизу гиромӣ, ҳатман фикротуна нависен ки шумо чӣ кор мекарден ҷои манда. хайр, ҳар кас ҳар хел ҳаст, ҳар хел ҳолатода ҳастай. мо хай ҳама хел ҳолата ғалтидем, ҳама хел шуд, бояд ки чӣ кор мекардем. Нависен ҳатман комментарияда ки масалан агар ки шумо ба ҷои ман мебуден чӣ хел рафтор мекарден, умуман чӣ кор мекарден, ҳатман комментарияда нависен. Одамо ҳам хел комментария менависанд, ҳама хел ҳиссиёт ки ман беҳад одами беинсоф ҳастам, беҳад одами ганда ҳастам. Лекин боварӣ дорам ки ман хел нестам, барои он ки шахсоне ки манам мешиносанд, шахсоне ки манам медонанд, хел фикр намекунанд, хел гапҳо намезананд. анамахел тамошобинони азизу гиромӣ, биёед акнун ҳамин кати влога ба охир расонем. хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.